аз ин пас корҳои безараргардонӣ дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Хуҷанд гузаронда намешавад, зеро ҳаво сард шуд. Таъсири гипохлорид натрий барои нобуд кардани коронавирус мусоидат намекунад. Аз ин пеш бошад, дар вилояти Суғд барои пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ, махсусан коронавирус, корҳои безараргардонӣ гузаронда мешуд. Ин корҳо тариқи оммавӣ ва ҳамчунин аз ҷониби гурӯҳи махсуси дастаи зудамалӣ Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ташкил мегардид. Барои нобуд сохтани коронавирус аз гипохлорид натрий истифода менамуданд. Маркази назорати давлати санитарӣ ва эпидемиологӣ тасмим гирифт дар фасли сармо беҳуда маводро масраф накунанд. баъди он таҳлилҳое ки мо гузаронида истодем дар маркази назорати давлати санитарӣ эпидемиологӣ зарурияти дар кӯчаҳо ё ин ки дар хиёбонҳо чошидани доруворӣ нест. Барои он ки беҳуда сарф кардани маводи доруворӣ мебошад. Аз ин лиҳоз мо тасмим гирифтем ки маҳз дар манбаъҳо бисёртар кор мекунем, дар хонаводаҳо, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва дар он ҷойҳое ки анамин шахсоне ки ба қайд гирифта шуданд кор ва фаъолият мекунанд ё ин ки дар мактабҳои миёнаи умумӣ ё ин ки дар кӯдакистонҳо ё таҳсил мекунанд ё мехонанд. барои пешгирии бемориҳои коронавирус ва ҳам илтиҳоби шуш бошад, баъди ба қайдгирии беморон кормандони санитарию эпидемиологӣ ва дастаи махсуси зудамали Кумитаи ҳолатҳои фавқулода саривақт хонаҳои истиқоматии сокинон, даромадгоҳҳои хонаҳои баландошёна ва ё коргоҳи сироятёфтагонро безарар менамоянд, яъне сарчашмаи дарёфтшуда ба таври зарурӣ безарар карда мешавад, то аз паҳн шудани ин беморӣ пешгирӣ карда шавад. мо аллакай аз нав тасмим гирифтем амин корҳои безараргардониро бо аз нав оғоз кунем. Сабаби то ин дам муваққатан боздоштан аз он иборат буд ки маҳлули хлордоре ки мо бо он тамоми кӯчаҳоро безарар мегардонем аз нурҳои офтоб тез нобуд мешавад, яъне ки бухор мешавад ва зарурияти сарф кардани чунин миқдори зиёди маҳлулҳои хлордор набуд. Мо ҳама рӯза он хонаҳое ки дар он ҷоҳо ҳам илтиҳоби шуш, ҳам бемории сироятии коронавирус ба қайд гирифта мешаванд, ҳама рӯза аз тарафи кормандони шӯъбаи безараргардонӣ дар манбаъҳои сироят, яъне ки дар хонаводаи онҳо корҳои безараргардонӣ бурда мешавад. Анакнун аз ҳамин рӯз эътиборан тамоми он мавзеъҳое ки масалан як микроноҳияро гирем дар кадом даромадгоҳҳо, яъне ки дар кадом хонаводае ки ба қайд гирифта мешавад, бо даромадгоҳҳояш низ яъне аз рӯи нақша безараргардониро оғоз кардем. тасмими кормандони маркази назорати давлатӣ ва санитарию эпидемиологӣ аз ҷониби мутахассисони корхонаи муассисаи давлатии дезинфексия ва профилактикӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров хуш қабул гардид. онҳо ин фикрро ҷонибдорӣ менамоянд. бино ба маълумоти директори ин муассиса Лоиқ Олимов, таъсири маҳлули гипохлорид натрий дар фасли сармо хеле кам буда истифодаи он барои кӯчаву хиёбонҳо беҳуда мешавад. истифода бурдани дору дар вақти боронӣ ман аст, қатъиян ман аст, ба хотире ки борон вай таъсири доруро нест мекунад. Бинобар ин аз мардум тақозо менамоем ки дар вақти боронӣ истифода бурдани гипохлорид натрий манъ карда шудааст. дар ҷойҳое истифода бурдан дар кор аст ки паноҳанда аз борон бошад ё ин ки дар рӯзҳои гармӣ бошад, дар рӯзҳои нарм бошад, истифода бурдани гипохлорид натрий ҷоиз аст. мо мутахассисони ин соҳа хоҳиш менамоем аз мардум ки беҳуда доруҳоро истифода набаранд ва дар ҳолатҳои зарурӣ истифода баранд, чунки дар ҳолатҳое ки зарур нест ин бефоида аст ва доруҳои худро захира намоянд. ҳанӯз ҳам дар шаҳри Хуҷанд ва ноҳияҳои атрофи он вазъи эпидемиологӣ ногувор боқӣ мемонад. ҳавои сард мавсими хурӯҷи бемориҳои сироятӣ аст. аз ин рӯ мардумро зарур аст ки ҳангоми ба кӯча баромадан ниқоб пӯшанду масофаи иҷтимоиро риоя намоянд. новобаста аз он ки мо тамоми чораҳоро андешида истодем, новобаста аз он ки тамоми сохторҳое ки ба ситоди вилоятию шаҳрӣ шомил мебошанд, корҳои фаҳмондадиҳӣ, тарғиботиру ташвиқотиро бурда истодаанд, бо вуҷуди ин мо воқиф аз он мешавем ки ҳама рӯза ҳам дар нақлиётҳои мусофиркаш, ҳам дар кӯчаву хиёбонҳо мардум аз пӯшидани ниқоб барои пӯшидани ниқоб беэътиноӣ зоҳир карда истодаанд, бо вуҷуди оне ки дар хеле ки ман дар боло қайд кардам, эҳтимолияти баланд шудани бемории сироятӣ зиёд аст. дар ҳамин вақту замон хеле ки мана имрӯзам аллакай дида истодед ки сардии ҳаво бисёртар шудааст, эҳтимолияти сар задан зиёд аст. барои ҳамин
аз тамоми мардуми шарифи шаҳри Хуҷанд хоҳиш мекунам, ки албатта ниқобҳои худро пӯшанд, масофаи иҷтимоиро риоя кунанд, тез дасташонро бо собун шӯянд, аз антисептикҳо истифода баранд ва махсусан тамоми шаҳр, тамоми шаҳрвандон, тамоми сокинон агар мо якдилона кор кунем, агар мо албатта ғолиб ба ин беморӣ меоем. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов ва Наимҷон Айбов барои барномаи иттилоотии Хабар.